Имконият барои ҳар нафаре ки ояндаи худро бо театр ва синамо пайвастан мехоҳад. Театри давлатии драмаи мусиқӣ ба номи Туфа Фозилови шаҳри Кунибодон барои дарёфти наврасони боистеъдод ба студияи навраси назди театр кастинг навбатиро эълон менамояд. Дар кастинг наврасони аз сини 10 то 14 сола иштирок карда метавонанд. Санаи баргузории кастинг 25 ва 26 феврал аз соати 9 то соати 17. Ҷои баргузорӣ театри давлатии драмаи мусиқии ба номи Туфа Фозилова дар шаҳри Кунибодон. Тамос 98 906 0860 92 906 0860.